Ну, когда как, если тихо, спокойно, он спит нормально. Духтаракҳои хушу хуш омадан эфирда, мини эфир мекунам. Бисёри дина комментарияда нависондаин, савол ҷавоб кардастем. Бисёриётонда ҷавоб дода натонистестам. Метавонем, ки ҳозир эфир будроен, саволотона тиҳед. Стрёмно с полотенцем ходить, А, а? Стрёмно с полотенцем ходить. Нет, нормально вообще-то. Нормально? Угу. Чем заболеть, так лучше. Стрёмно ходить с грязной головой. Ну, точно. Хуш омадаин, духтаракҳо, эфирда. Созан, хубен, саломатиятон хубай, духтаро? Имрӯз мини эфир мекунам. Барои мо чӣ саволе дорен, сразу саволотона нависонен, успеть кардан, ҷавобаша мегирем. Успеть накардан, иншоалло, ки ай сентябр бо открытый эфир мекунам, ба фурҷа савол ҷавоб мекунем. Салом, апаҷон, созен, нағзен, кӯдакотон созан? Алейкум ассалом, Шабнамҷон, сози, хуби, саломатиёт хуб, нағз, хонангиҳо, аҳли оила ҳама хубанд? Чӣ навигариҳо, чӣ ҳол дорен? Дар 3 рӯз эфирда набудам, аллакай активи эфиру мурдая. Алҳамдулиллах, ҳозир ман эфирм кача поделиться кунам. Шабнамҷон, чо кард, грипп шуден чи? Не, ма гуфтаистам, ку ай зарбаи иммунитетим слабый будагиш, аллергия тез қапидестам. Инами шаҳри мода аллергия амброзия ҳастай, ҳамура лечение кардестам. Ҳозир якум лайк мондам. Ҷамшед Файзиев, алейкум ассалом, раҳмати калон барои лайкотон. Созен, хубен, саломатиётон хуб, нағз? Хуш омадан эфирда, духтарако. Касе савол дорен, саволотона тиҳен, сразу ҷавоб мегардонам. Имрӯзанги эфир, ба фикрам, ки бисёр намекаша, як ним соата мешава, хато накунам. Барои сразу саволотона тиҳен. Алейкум ассалом, алейкум ассалом, Файзиев. Ой. Ҳама каса хуш омадаен, духтаракои хушрӯ. Ҳозир ман як бор эфирам кати поделиться кунам, эфир наброем. Ина омадам, эфирам кати поделиться кардам, дигариёям биёям гуфтам. Панҷ нафар шудаем, духтаракои хушрӯ. Кани, гап занем ку, як камтар суҳбат кунем. Мурдум аз қира дари больница. Э, вой, э. Сядь. Дидестен, ҳамаи ҷода, ҳама чим тит пит, подоконник чизон истодай. Чо карден, хаб карден, духтаракои хушрӯ? Так, бисёриётон савол додастен дар бораи банки картаи Алиф. Духтаро, анака гӯш кунед. Овозам, ба фикрам, ки пастай, баланд кардам овозма. Дар бораи картаи ами Алиф бисёриҳо мегӯяд, ки слишком долго долго загрузка меравад. Ва ҳамун загрузка рафтагиш, духтаро, ва яъне идентификатсия мепурсад. Шумо кода як бор ё ду бор, се бор хато задагӣ бошед, шуморо мегӯяд, ки вай кунед картатона. Картатонда шумо идентификатсия мегӯяд ку, шумо код вон мекунед, ҳамун соҳибе, ки ба симкарташ кушодагие ку банка, код именно телефони ҳамонда меравад. Духтаро, барои ҳамун дар Пиндодо и номер телефони шумода, банки Алифи шумода, приложениешда ягон хел код намеояд. Ай сабаби ҳамин бисёриҳо намефаҳманд, ки картада чӣ шидагие. Вай картатон заблокировать мешавад, шумода идентификатсия мепурсад, яъне именно ҳамин соҳиби Банковский карта истифода бурдаистай ҳамин вая приложениеро ё не. Барои шумо код равон кардан мегира, код равон кардан мегира, вай кушода намешавад. Вай обязательно бояд паспорт кати банк рафтан дар кор и айсари нав сурат мегиратона, шуморо сурат мегира, картатона кушода метиҳанд. Фаҳмидем? Вай просто заблокировать мекунанд временно. Благодарю Богу за все. Алейкум ассалом. Хатича, салома, салом алейкум. Чӣ хел шумо, созен, хубен? Алҳамдулиллаҳ. Созем, хубем, шумо созем, хубен, саломатиё хуб, нағз. Худам чёрно-белый кадагима, светло кадагим не. Светло кати что-то не понравилось, поэтому чёрно-белый. Чол доритон ҳамотон, созен, хубен, саломатиётон хуб. Кане бо чӣ савол дорен, духтаро? Аз ма опрос создать мекунам, ки навори нави мара дидагӣ ё не. Ана ҳамонда иштирок кунем, 26 нафарем. Духтарако, шумо бошен, саволотона нависонед, саволотонда ҷавоб гардонам. Если она будет заходить, если не будет, не надо. Бини маҳкам. Барои ман извиняюсь барои хел гап задагим. Замира Тиҷия, салом. Алейкум ассалом, духтаракои хушрӯ. Созен, хубен, саломатиётон хуб, нағз. Ой. Хорошо, спасибо. Завтрак да файрод кардеста. Дим завтрак мега. Гап занед, духтаро. Хоб, дар бораи картаи Алиф давом тем ё не, духтаро? Дар бораи программаи Пиндодо ҳаматон гӯш карда истодаен. Касе савол дорен, саволотона нависонен, ки ма дар бораи ҳамин тема шумода маълумот диҳем. Салом, апаҷон. Алейкум салом, хуш омадем ба эфир. Духтаро, каседа ки именно программаи ҳамин Пиндодо дар кораи он программаи нав, ма телеграм канал кушодам. Ай уҷа метавонед, ки номерои мада нанависонда, ҷавоб мара интизор нашида, программаи Пиндодо скачать кунед, духтаро. Ссылкаш дар сообществои ма закрепить кардагиай. Медароем ютуб канали ма, сообществора зер мекунем ва ссылкаи телеграм каналам истодай. Медароем и скачать мекунем программаро. Вақте ки программаро скачать мекунем, телеграм канали ма подписаться кардана фаромӯш накунем. Ана, духтаракои хушрӯ, нашод карта бо савол шудастай. Бисёриҳо дар телефонаш именно программаи вая кушода натонистестанд. Алиф мобила. Алҳамдулилла, шавҳарам ҳечи намекунад, потому что ман мардаки бегона кати гап задагӣ нестам, рума нишон додагӣ нестам. Барои чӣ шавҳарам ҷанг кунанд? Дар иҷа основной ваем ҳамашон занаканд. Ба номи шавҳарошон кушодагиянд ваёшона ютуб каналошона. Барои ҳамон фикр накунем, ки инҷа ҳама мардакай гуфта. Инҷа занако ба номи фарзандошон, ба номи шавҳарошон, ба номи акаву додарошон мекушоянд и ҳамин хел қатима суҳбат мекунанд. Так, духтарако, дар бораи вай 16 нафарен, опроса чӣ ба иштирок накардастен, духтаро? Опроса иштирок кунед, ма бинам, ки чӣ қадар одам навори нава тамошо карданд, чӣ қадар тамошо кардагӣ нестанд. Так, дальше. Чӣ ба мо программаи Алифмобиля кушода натонистестем? Сабабаш, духтаро, дар оне ки мо соҳиби карта худаш дар телефонаш именно программаи Пиндодова кушодагиай. Именно ҳамин программара, мисол, приложение онлайна як кас мекушояд, як кас истифода мебарад. Ана ҳамо хешое, ки шумо да карта кушода додагианд, мегӯем, ки ай телефони худшон приложениеро удалить кунанд. Ва шумо ай телефони худтон скачать мекунед. Агар ваю уже кушода, регистрация кардагӣ бошад, шумо всего лишь номер телефон и пароля ворид мекунед, аллакай вай приложениеро истифода бурда метавонед. Может, они под бумажку. А если они под какой-то бумажкой? Какой бумажки я не вижу. Ну, конечно, ман худма ягон бор дар эфир нишон надодам, ки маро бинам, гуфта мардума. Просто занакое, ки мехоҳанд, ки мисол барои худшон ягон хел бизнес кушоянд ё ки дар хона нишаста суҳбат кунанд, марҳамат, ина метавонанд дар комментария нависонанд, потому что дар эфири ман ягон хел мардак дигар занакода дахолат кардагӣ нестай то ҳозира. Какой-нибудь, да? Алҳамдулиллаҳ. Тише, тише, тише. Тише. Вай, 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 вай. Хоб, саволотон боша, саволотона тиенака, духтаро, потому что дар комментария беҳад саволотон бисёр, номер телефономда менависен, ватсапомда, ҷавоб дода натонистесам. Эфир барои ҳамин шид, ки ҳамаи шумо да як як бора саволотонда ҷавоб гардонам. Прям что тебе надо, блин? Ай, пушти аллергия фишин шидам. Тоба, 26 нафарем, духтарако. Навори нава дидагӣ набошед, ҳатман навори нава тамошо кунед. Дар уҷа ман маълумоти пурра дар бораи закрепить кардани вая нависондагиам, картара дар программаи Пиндоудон, ай хитои бор харид мекардагӣ бошед, регистрация карданшам наворша мондагием и картара пайваст карданшам наворша мондагием. Салом, созе, нағзе, напаҷон? Алҳамдулиллаҳ, худат созе, хубе, Гулрухсорҷон? Саломатиёт хуб, кӯдакакот ҳама хубанд? Раҳмати калом барои лайкот. Чӣ ҳол доред, духтаракои хушу? Дар опрос всего лишь ду кас иштирок кардем, се кас шидем. Бисёриётон навора тамошо кардагӣ набудаем, ҳатман дарои навора тамошо кунед. Я ж не ловко стала. Ай сабабе ки вай видеом камай дар каналам, видеои ма рекомендация ютубда намебуроя. Набошад, маълумотҳои бисёр хуб додагим барои шумо. Ҳатман ма намихел эфир мекунам, ки шумо вай шавен, хабардор шавен, ки ма мехел видеои маълумотдор барои шумо дар ютуб каналам гузарондам. Шукронаи Аллоҳ, соз, хуб, худо соз бошед, нағз бошед, духтаракҳои хушрӯ, дар куҷое бошед, саломат бошед. Ой, 29 нафар шидаем. Хушомадем ба мини эфир, духтарон. Мини эфир гуфтагиш, чунки ма балисадаем, бароямон эфири дуран дароз карда наметонам. Яке духтур омадамона, эфира мекушам, духтарон. Имрӯз якшанбе ба, тем более фақат навбатдор агар будроя, медроя, агар навбатдор надроя, фақат медсестро медроя. Чӣ ҳол дорем, ба чӣ кор машғул? Шукри Алло, инами больницада хор рафтам, лечение гирифта иҷо омадам. Наоборот, аллергия ду баробар ҳамин хел сахте қапидаи. Ина ойно кушодагӣ и тарафу наву тараф ойно кушодагӣ. Ҳаво гарми бадай ку, боронгарӣ нестай, пыльца ҳамаш ҳаво хестагӣ, аллергиям ҳаме хел сахт қапидагӣ, биниҳо маҳкам, шаво хов намебарад. Дору хӯрдаистам, бинида пушпуш чошидаистам, дорора ёрдам накардаистам. Не грипп, не, аллергия, амброзия мегӯям. И шаҳри мо дастай, баъд якчанд шаҳри дига даста. Аллергия ай тарафи растанӣ пайдо мешавада. Ҳамин ҷода вай кимчихел алаф ҳастай, ки пыльца дорад, ҳавода парида мегардада. Вақте ҳаво гарми бад мешавад, а боронгарӣ шава, ҳамихелиҳо мешинанд. Омадед ҳама каса, духтаро, эфирда. Я разрешила на мальчика позвать. 19 нафарем. Сабр, салом алейкум. О, қати кӯдаки майдаким ховом. Сабр, алейкум ассалом. Созен, хубе? Ма балисад лечение омадам инамиҷа. Имрӯз рӯзи якшанбе. Ҳай, кӯдакора, занакора, кӯдакошонам омадагӣ, инамиҷа ҷинҷинг доранд. Ҳаво гармай, вентилятор, кондитсионер ҳеч надоранд. Съедобное, не съедобное. Аллергия, аллергия, духтаро, аллергия қапидаима дига. На нафас кашида метавонам, на хов рафта метавонам. Бинӣ маҳкам кати, даҳан кати нафас мекашӣ, лаво пок покиза мекафа, мерава, сухта мекуна, ки баъд Баклажан. Не, ничего. Дору, укол ягон чи таъсир накардеста озирашта. Не чешется от шоколада? Ну, у меня только от помидоров, от бананов, от баклажанов. Мода уже хунук шуда, мода ганда ҳаво гармай, беҳад ҳаво гармай. Ақаллан борон мешид, боронгарӣ мешид, аллергия мешиштак да. Ну, тогда, пожалуй, рагу. Ҳо, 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 ай пыльца мепухи дарахт, аллергия дорум. О, шаҳри мода ҳамин хел растанӣ будай, ки одама аллергияш, иммунитети слабый боша, аллергия меқапидай. Ман дар Тоҷикистон вообще ягон намуд аллергия надоштум да, ай ҳичи, ва ягон бор хеле аллергия шидагӣ набуд. Что я сыноедством буду заниматься. Цитрин фоида накардеста куҷо? Цитрин, рости гап, мада нависондагӣ нестам, мада дигарчи нависондестам. Баъд антибиотик иҷода укол кардестан. Рости гап, намепурсам, чи укол кардестам, чунки уже тайёр шприцода пур карда меоянд, укол мекунанд и всё. Какое слово? Баъд барои иммунитета бақувват кардан, намедонам, чӣ хеле капель мондестан, капели калонай. Худо шифои комил тия, апаҷон. Омин, омин, духтаракои хушрӯ. Роллы. О. О. Беременна? Я беременна была, я подушку ложила себе под ладонь. Биниро маҳкам гапзани аҷоиб. Бачаи майдаким дар бағалам ҳами хел хушрӯя ховай, ки чишм нараса. Дар иҷои дигариҳо ҳами баланди гап задестан, овоз рафтеста. Тебе нравится вкусняшка? Это Буба, дай мы поиграем. Когда мы будем Буба играть? Духтарако, дар опрос иштирок кунен. Бе шумо ютуб безеб. Саломатитон асос куне, видеои нав эфир куне. Насиб, насиб, духтаро. Инами балисада будам. Пешангиён гуфтанд, ки рӯзи якшанбе хел духтур ҳар як соат омада хел нигоҳ карда намеиста, фақат медсестра медрояд. Агар мабодо ягон кас ягон чи нашавад, вай навбатдори духтур намедрояд, гуфт. То барои эфир сар додам. Не кричи громко. Сардельки. Не, ҳамашон урусзабонанд. Кулебяка. Я вспоминала кулебяка. Раҳмати калон, духтарако хушрӯ, раҳмати калон. Шавҳарам кор дан, бачаи калоним кати. Мисол, марда кор накунам намешава ко, пули квартира, пули коммунали, пули ишу ваш ваяш. Дар нами ғарибӣ касал мешавад, худо нишонате, кӯдакото ягон кас кати мемондагӣ одам нест. Маҷбур кӯдак ма қати худам гирифтам, омадам ина. Спасибо. Кроссовок. Ой, дар иҷа лечение кардагимам намефаҳмам. Яхел вақт капель мемона, бачаи майраки медава, мерава, вай капеля биқа, ай пуштиш бидав. Ҳарчи инаи катетер мегӯянд, чӣ мегӯянд, хеле мемона ай пушти, амо вай осонтар кӯдака қапида гаштан. Пипец. Поела. Лучше роллы. Рост, апаҷон, ҳо, ҳамин хеле ғарибӣ осон нест. Давай телефон закидать. Раҳмати калон, Гулрухсор хоҳарҷон, раҳмати калон, миннатдор Потом ҳастам. поиграешь, ладно? Сам же. Столовойшон бамаза, авқотошон бамаза, духтаро. Ее лучше играть в компании, когда вот Бисёр вақт каша, пюре, кашошон бисёр, фақат кашаи гречкагӣ, манный каша, рисовый каша, инам хеле бисёр метиҳанд иҷа. Баъд авқоти супчикҳои диетический метиҳанд, гӯшт нест. Пу дать? Охе, инҷора ҳавош айхимон фарқ мекарда, акай хел гармишу маззаи авқотошон ранги худмонай, помидорошонам ба мазза аю, лекин хел дарахта ваяш мегӯянд ку, пухаш ҳастай ку, пыльца, инами мада маъқул нашид. Ма тем более ҳамиҷа ҳомиладор шудам, иммунитет слабый шид. Ну ты почему не Е отбиваешь? Қапида мондум ҳами вая аллергияра. Тебя зовут... Нет. Стой сюда. Часпид, майлаш, хоб, ҷони ман. Салом алейкум, ассалом. Сози, азиза, хубе? Алейкум ассалом, созем, хубен? Блогҳои гуногун, нашинохтумтона. Саломатитон хубе? Шукронаи Аллоҳ, саломатим хубе. Хатон созен, хубен? Илмиҷа лишени када иштаам бини маҳкам фих фих карда гап задистам. Влогҳои гуногун, номи каналтон чӣ буд, ки номи каналтон нав дидестам. Паш, ты смотришь? Нет, выключить? Ну смотри, дай мне пу. Это не твой, это Викин пу. Пипу. Пипу. Спит? Ну скажи, спит. Пипу. 10 кас опросда иштирок кардаен, 11 Что ты кас. Одеяло мне укрыла? Ҳаматон иштирок кунед, духтаро, опроса, баъд ҳатман навора тамошо кунед, потому что навори беҳад барои бисёриҳо ҳамин хел маълумотҳоро пулакӣ мехарен, дар навор ҳамаш бесплатный маълумот барои шумо гузарондагием. Алло шифои комил тиятон. Алҳамдулиллаҳ, раҳмати калон, влогҳои гуногун. Салому алейкум, шифои комил, раҳмати калон, Пиров. Салому алейкум, алейкум ассалом, хуш омаден ҳама каса ба эфири ма. Касе савол дорен дар бораи ҳамин курс, саволотона тиен, дар ай хитои чӣ хел бор заказ кардана. Дар опрос иштирок кардана фаромӯш накунем, фақат опросда иштирок карда бигзарем. Короче, игра такая. Первое, как тебя зовут? Кидаешь имя? Духтаро, касе ки вая программае ки Пиндуодуо айко, новая версияшай, ай Google скачать карда наметонен, вай ма Телеграме ма бигзарен, ма ҳамуҷа ссылкаи вая программаро партофтагӣ, медорен, просто подписаться мекунен и вая скачать мекунен. Да, вот чем смешнее, тем прикольнее. Программаи Пиндуодуора новая версия, духтаро, бемалол будроен, скачать кунен. Ма дар Телеграм каналам баъд ҳар рӯз зангина ва ё ма суратҳо, ма рӯз ма чӣ хел гузаштаста, ҳамуҷа мегузаронам. А дар Ютуб видео кардан дар кор, рости гап, уҷа успеть намекунам, ки видео кунам и дар Ютуб каналам бигузорам. Дай мне пу. Тебя зовут? Аа, фаҳмо. Ну, а фига должна. И чӣ гуна эфира, агар имконият бошад, фаҳмонед. Ин дар бораи ҳамин программаи Пиндуодуо, ай хитои бор харид карданда ма камакак боша мини эфирай маълумот медодам, чунки эфири ма вай дар бораи закрепить кардани карта дар программаи Пиндуодуо буд. Ҳамин картаи Пиндуодуо кати харид мекунен и оплатить мекунен. Бисёриҳо дар бораи ин савол додастанд и маҷбур шудам, эфир кардам. Сяо Джан. Ты Сяо Джан? Гулбахор Каримова, худо ба шукр, бепул нишон метем. Духтаро, ма бепул нишон метиҳам тонаҳо, просто мада вақт дар кор мешавад, чтобы ма шумода навор кунам, хушрӯ карда и дар Ютуб каналам гузорам, чунки манам зан ҳастам, кӯдак дорам, кору хона дорам. Кай ки бекор шудам, навор мекунам, мепартом шумода. Ҳатман подписаться кардана фаромӯш накунем Тебя зовут Сунжа. Ба Ютуб канали ма, ба Телеграм канали ма, духтаро, Инстаграмам дорам, Инстаграми мадам подписаться кунем, беҳад хурсанд мешудам. Ой, блин. Сяо Джан. Ты Сяо Джан. А, Лэн Джан. Ой, Ван, Ван Ибо. Ван Ой, Ибо. господи, твоя Ҳамин хел оинакҳошон чиркинай, духтаро, ҳозир бесема оинашон. Ой. Сяо Лань, Лянь или как там выглядит? Сейчас, подожди. Суджук. Сейчас. Так, ты можешь. Ай, дай мне Да, подожди. Так, смотри мультик. Вашего мужа зовут Вайфай. Вашего мужа зовут Алексей. Неплохо. Вашего мужа зовут Шш, я здесь, сыночек. Ван Ван. Вашего мужа зовут Ваш. А как ты его? Сергей. Она называли, который там сидел. Диден, духтаро? Джастин Бобер. Джастин Бибер. Э, не, худо нигоҳ дора, э. Вашего Настолько мужа старый зовут Кройсочек мой, ты проснулся? Вашего мужа зовут Андрей. Ну не Андрей его зовут. Вашего мужа зовут Сергей. Сер- Сколько у вас было? Хуш омаден ҳама каса ба эфир, духтаракои хушрӯ. Ну, Милана Чего, не проснулся? А, Проснулся? Шудзе. Ну, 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 мама. Шисюань. Ну, мама, мой хороший. Хо- Хой. Урологическое же отделение. Не, иҷа ҳама ҳастай, ҳама ҳастай. Кӯдако, подросток, занак, кӯдакҳои майда. Имрӯз якшанбе ҳай. Кӯдакҳо омадагиян пеши очошон. Ладно. Духтарчаҳои инаи 16 сола, 15 сола хоб рафтиян. Ҳама лечение да омадагия. Давай ты потом придумаешь. Ҳама занак ҳайбаге мешавад. Имрӯз якшанбе мегӯм, ки имрӯз кӯдакҳои ҳама омадагия. А что задавать? Вы живете С мужем или как? Ну, где вы живете? Вы живете в... Вы живете в Имрӯз духтурон меистанд бароям. Имрӯз полный зелёный. Касе хоҳа меояд, касе хоҳа мерава. Сергей. Да. Вы живете в клетке. Нет. Ну только ты отбрасывай. А, надо было отбрасывать. А считается, что ли? Оҳо, балиса даям. Лечение Вы даям. живете в семье. Иҷа ба фикрам, ки ягон каса ҷудо намекардай. Бовар кунед, бепул ки ҳастай, табобатчон любой каса қабул мекунанд. Ҳама намуд одам ҳастанд. Ага. На чем ездите? На чем ездите? На чем вы ездите? Вы ездите на Бовар кунед, ҳамёам ай мода мегузаронанд. Бовар кунед, да, ҳами қабозорай, ки шабам, рӯзам мегӯи дамгирӣ меом ку, иҷа дамгирӣ нест, иҷа асабот баробар монда Вы мешавад. ездите на собак. Господи, это упряжка, да? Бедный пук. Ина як дона кроватка ай бачаи май, дигар ягон ҷошда кровать неста. Барои бачаа ки май михел кровать монда, ида ман хов намеравонам ша. Намида оҳания, ягон ҷоша назана мегӯм. Вы Кума салом, созен, зуроҷон, хубе? Вы ездите на Ламбо. 2 минути дигар, духтаро, баъд вая эфира маҳкам мекунам. Машина такая. Ламборджини? О, асабот ду баробар вайрон мешава, бовар ка. Хов мерай, намегӯй, ки ҳамиҷо одам хова, ай чи хича асай. Ами қабаланде гап мезананд, ки раҳмати калон, зуроҷон. Ты ездишь на синем тракторе. Куда поднять, зачем поднять? На синем тракторе. С Ой. Ладно. Или Суджуком. Лягушку. Ира бинен, усуна донеста детский кроватка, якта ма дорам кроватка детский. Они И на всё. крыше, на капоте. Они в этом- Ҳама барои калоная кровать. Вот в прицепе. Суджук. Не хочу поднимать камеру. У меня эфир проходит именно вот так. Ну чё, проснулся? Сына, ты что, проснулся? Муж теперь на Да. Ваш муж ездит на Что случилось? Куда? Ну да, больничка. На коленках, да? Духтарако, ровно ним соат шид, эфира мекушам. Иншолло, ки хона рафтам, бо эфир мекунам. Дар паноҳи Алло бошед ҳама акто. Ваш муж ездит Бачаакам хест. Баъдаи соати 4 ҳама хона ба хона мерава, кӯдакошона мегиранд, мераванд. Хов меравам гуфта умедворам, да. Я сел чай. О, Господи! Ваш муж ездит. Омин, омин, пира. Дар ҷое бошен, соғ саломат бошен, дӯстон. Эфира тамошо накарда, видеоро тамошо кардаги набошен, ҳатман тамошо кунед. Так, ладно. Все, сыночек, иди ко мне. Здесь Иди ко мне, мой хороший, осторожней, осторожней, ко мне подойди. Ваш муж Я сейчас отключу эфир, сын. ездит на